ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони бениҳоят азиз. ҳозир ман мехоҳам як навореро пешкаши шумо гардонам дар бораи чӣ тавр получат кардани пропуск, электронный пропуск дар шаҳри Москва. Наворро то охир тамошо кунед, метавонед фаҳмед, бинед чӣ хел пропуск получат мекунанд иммигрантҳо, яъне мо тоҷикон дар Москва барои иҷозат. Мана марҳамат, ман забт карда гастам, нигоҳ кунед. Мана медароем ҳозир Яндекс ё ки Google фарқ надорад, дар инҷа менависем пропуск в Москву. вақте навиштем дар инҷа мебарояд. Мана вақте поинтар мекунем дар мана ҳамин сайт мана в Москве начальный оформляет. Ана ҳаминҷа поинтар мекунем, дар инҷа ин получить цифровой давом метиҳем. Ана ҳаминҷа ҳозир бояд получить бошад. Ана ҳозир мана получить цифровой пропуск межиқем як бор дигар, давом метиҳем. вақте агар мо дошта бошем, инҷа медароем ҳозир регистратсия кардаги нестем, барои ҳамин поинтар мо айгон сайт медароем. мана через Google масалан медароем ҳозир. вақте через Google даромадем, инҷа ҳатман мепурсад мана электронный почта, инҷа худаш медарояд ҳам телефоне ки ҳаст. дар инҷа ман надорум, у меня нет, мечиқем дар онҷа. ана дар инҷа ному фамилия мана марҳамат чӣ хеле ки дар паспорт ҳаст, ана ҳамо дуруст масалан менависем Мосаидов Фазлиддин. ҳозир ана тайёр мекунем як пропуск, то охир тамошо кунед. мана отчество Тоҷиддинович масалан давом метиҳем. дар инҷа мана адрес электронный почта ҳаст, аллакай худаш автомати мебиёд инҷа. мана инҷа номер телефон ки дар ҳамон ном ҳаст, ё ки истифода мебаред ҳамон номер телефон. масалан мезанем номер телефонро давом метиҳем. мана парол, я пароли нав придумат мекунем. масалан дар инҷа менависем, бояд дар парол якум ҳарфут бояд калон боша, и секретшам яй чие ки менависед бояд буквои латински боша, бо цифрам дошта боша, яъне рақам. масалан мо навинҷа менависем як чиз, мана рақамам навистем, ҳарфи латинскиам. ана изаре телефон мана нови бо ҳаму чира павтор мекунем, ҳамое ки пароли нависем мана ҳозир бо павтор мекунем. шумо бо диққат аҳамият диҳед, хато накунед, самое главное. давомуш дар инҷа чие ки мехоҳӣ як чи навис, як калима навис. масалан менависем, чӣ нависем, душанбе, ҳамхел душанбе менависем. мана давом метиҳем. дар инҷа як чи дига бо ихтиёрист, масалан сити, сити менависем, душанбе сити, ҳамхел мешад, Москва сити не, душанбе сити. ихтиёре чие ки мехоҳӣ ҳамиро навис дар инҷа, душанбе сити масалан. давом метиҳем за регистратсия. дар инҷа мебарояд код, ҳамун коде ки бояд номери телефона навишта будем, ҳамуда код меояд. мана код ҳозир менависем 920879 ҳозир менависем. подтвердид мекунем. давом метиҳем. бахшиши зиёд бачо, камтар хунук буд ҳаво. мана цел не мақсад дар инҷа для нами якумша мо интихоб кардем. инҷа касе чӣ коре ки ҳаст ҳамонро интихоб мекунад. ин ном фамилияамаш дуруст, сайт ҳаст. мана дар инҷа паспорт иностранныйро вот интихоб мекунем. инҷа серия ҳамон паспорте ки интихоб кардем, мана иностранный номи касе ҳаст, ҳамонро серияи паспортша менависем. хоб масалан ҳозир менависем 40 мана 20 86 491. давом метиҳем. кадом намуди мехоҳӣ, кадом маршрут бироем, мо общественныйро мана гирифтем, транспорт. давом метиҳем. мана общественный агар ки бошад тройка, карти тройка дошта бош дар Москва, мана номери карти тройката менависед дар инҷа. на работодатель, ҷое ки кор мекунӣ, куҷое кор мекунӣ, номи ҳамро масалан арт сити, ҷое ки мо кор мекунем
арт сити менависем ҷойи кора, номи кора. дар инҷа NNN ҳамун ҷойи кора. NNN дорад ҳамун фирма ё база. мана NNN ша менависем. ин сообщение меояд, аллакай вай қабул кардагӣ аст. ин чиза NNN вай чира корхона роз менависем 501 203 86 25. мана суроғша инҷа мебурад ай 15 ҳамура 15 чӣ мекунем то аллакай худаш туғри мешавад. инҷа светофор гуфтааст, он як светофор аст. дар дута галочка мекунем, подтвердить мекунем, худаш ҳозир получить мекунем. мана кор тамом шуд бачаҳо. мана коди мо ана ҳамин гум накунед, скриншот кунед, метавонед ба ҳамин багардед дар дохили шаҳр. раҳмат ба таваҷҷӯҳатон бачаҳо.